салом бародарону хоҳарони азиз, инак тарзи бисёре аз одамоне ҳаст ки мисол телефонро харидорӣ мекунанд ва тарзи блокировка яъне маҳкам кардани экран яки дар код монданро намедонанд. Ва ҳозир ман нишон медиҳам ба шумо чӣ хел дар код мемонанд телефонро. Медарем настройка даромадем, экран блокировки медарем, боло тип блокировкада медарем. Бисёре одамо пинкодда мемонанд. Бисёр аз одамо намхалида мемонанд. Мисол намхали кода продолжить. Тамом бародарои азиз, гатовара мечиқем. Тамом принят. Экран телефони мо дар код ғалтид. Чӣ хеле гуфтам бародарои азиз, экран телефони мо дар код ғалтид. Метавонем бо даромада бо ҳамон кода мезанем, ҳуй мешавад экран телефон, яъне ки аз код мо гирифтем. Аз код нагирифтем, яъне ки ҳуй кардем ва провести по экранро меҷиқем. Телефон подиза аз код гирифта шуд. Мо бекод кардем, яъне телефонро. лайкро ҳатман монем, фаромӯш накунед.